салом дуруди бепоён ба шумо бинандагони гиромӣ. Кореяи Шимолӣ яке аз давлатҳои махфитарини рӯи дунё ба ҳисоб меравад ва дар мавриди зиндагии шаҳрвандони ин кишвар ҳарфу легендаҳои зиёде гуфта мешавад. ва ин дар ҳолест ки агар мо шумо ин қиссаҳоро бишнавем ваҳшатзада мешавем. Мардумони ин кишвар бо тамоми вуҷудашон шароити бади ин кишварро тоқат мекунанд ва касе ҳақ надорад аз зиндагии бадашон дар дохили кишвар ягон чӣ гап зананд. Бояд қайд намуд ки хонавандагони ин кишвар бо фақри зиёд зиндагиро паси сар мекунанд, вале телевизионҳои давлатии ин кишвар бошад аз корҳо ва пешрафти сарвари давлаташон таъриф мекунанд. Дар идомаи ин барнома ман аз зиндагии талхи шаҳрвандони Кореяи Шимолӣ ба шумо хоҳам гуфт ва аз ин ки шумо дар ин кишвар ба дунё наомадед бояд бепоён аз Худованд сипосгузорӣ кунед. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як Xbox ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. Маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. Кореяи Шимолӣ қариб ки ба тамоми кишварҳои рӯи замин алоқаи худро қатъ кардааст ва баъди достони донишҷӯи амрикоие ки ба ин кишвар сафар карда буд, камтар касе пайдо мешавад ки хоҳиш ва ҷуръати сафар ба ин кишварро дошта бошад ва гурехтан аз ин кишвар барои баъзе аз шаҳрвандони ин кишвар орзуи амалӣ нашаванда боқӣ мемонад. ба хотири он ки мардуми ин кишвар озодона дастрасӣ ба интернет надоранд, баъзан вақт видео ва аксҳое нашр мешавад ки одамони тамоми дунёро шокӣ мекунад. агар ба он навору аксҳо назар кунӣ, фикр мекунӣ ки ба солҳои 50-60 асри гузашта баргашта бошем. ба ҳар ҳол якчанд сол дар ин ҷо рӯзноманигори сингапурӣ бо номи Вон Мое тавонист ки аз рафти кор ва зиндагии шаҳрвандони Кореяи Шимолӣ акс ва навор бигирад. бояд қайд намуд ки ӯ ҳамеша дар тӯли сафари кориаш бо афроди амниятии Кореяи Шимолӣ ҳамроҳӣ мешуд ва танҳо тибқи дастуроти онҳо, яъне одамони амниятӣ метавонист ки акс ва наворбардорӣ кунад ва ягон чизе аз худ илова насозад ва баъдан ки ӯ аз Кореяи Шимолӣ хориҷ шуд, аз хотироташ қисса мекунад. дар аввал ӯ мегуфт ки шаҳрвандони Кореяи Шимолӣ бо дилу ҷон аз раҳбарашон дифоъ ва ҳимоя мекунанд ва ҳозиранд 24 соат кор кунанд то мардумашон осоишта бошанд ва аксар шахсоне ки аз онҳо акс ва филмбардорӣ мешуд ваҳшатзада ба назар мерасиданд ва талош мекарданд ки дар рафти интервю ягон ҳарфи зиёдатӣ аз худ илова накунанд. вақте ки туристони хориҷӣ ба Кореяи Шимолӣ сафар мекунанд, дар фурудгоҳ ҳамаи чизҳои онҳоро гирифта мешавад, ба монанди телефон, соат ва баъзе дигар чизҳо, ба монанди флеш-карта ва чизҳое ки суратбардор ҳастанд. албатта вақте ки онҳо бармегарданд ба ватанашон, дубора онҳоро аз аэропорт мегиранд ва шарти дигари онҳо ин аст ки аксу филмҳое ки туристони хориҷӣ аз ин кишвар мегиранд бояд фақат хубиҳои ин кишварро бигиранд, яъне аз камбуди ин ҷо бояд аксбардорӣ карда нашавад ва худое накарда агар ягон турист ягон камбудии ин давлатро камера кунад, ба монанди шаробнӯшӣ ва бекорхуҷагӣ дар кӯчаҳои Кореяи Шимолӣ, метавонад ки ба осонӣ пушти яке аз зиндонҳои ин кишвар равад. ҳоло он ки шумо дар хусуси туристони хориҷӣ дар ин кишвар каме ҳам бошад маълумот гирифтед, биёед саволи дуюмро матраҳ мекунем. саволи дуюм аз ҳама муҳим аст. ин ки шаҳрвандони Кореяи Шимолӣ чӣ гуна зиндагӣ доранд ва бо чӣ дарду сардҳои бузурге рӯбарӯ ҳастанд? тибқи гуфтаҳои баъзе шахсоне ки аз он ҷо гурехтаанд, ба онҳо муяссар шуд ки гурезанд, зиндагӣ дар он ҷо ба монанди зиндагие ҳаст ки айни замон ягон кас намехост ки чунин зиндагиро ҳатто дар дузах ҳам бубинад. яъне бадтарин ҷо барои зиндагӣ дар рӯи замин айни замон ин Кореяи Шимолӣ мебошад. яъне он зиндагие ки мардуми Кореяи Шимолӣ айни замон доранд, барои мардуми тамоми дунё як хоби даҳшатангезе аст ки ҳатто мардум намехоҳанд онро дар хаёлашон биёранд. дар ҳоле ки мардум бо сахтии зиёд ва гуруснагии зиндагиашонро бо як азоб паси сар мекунанд, давлат бошад пулҳои бениҳоят калонро барои рушд ва инкишофи ракета ва танкҳои қиматбаҳо сарф мекунад. агар ягон нафаре хоҳад ки аз ин ҷо фарор кунад, бояд ёдрас шавем ки фарор аз ин давлат ягон кори осоне нест ва барои ҳамин орзуи амалӣ нашаванда барои боқӣ монда шаҳрвандони ин давлат мебошад. ва аммо ба ҳар ҳол шахсоне ки кӯшиши гурехтан аз ин давлатро мекунанд, тавассути марзбонони ин кишвар ё дошта мешаванд ё ин ки дар ҳамон ҷо кушта мешаванд ва шахсоне ки медоранд онҳоро ба баъзе махсус лагерҳое ҳаст ки мебаранд ва солҳои тӯлонӣ корҳои сахту вазнинро ба онҳо мефармоянд ки то аз ин хатогии худ сахт пушаймон шаванд ва ин дар ҳолест ки шаҳрвандони Кореяи Шимолӣ бо камтарин ҷурм метавонанд ки бо шиддат муҷозот шаванд.
яке аз чеҳраҳои машҳуртарине ки тавонистааст ки аз Кореяи Шимолӣ убур кунад, яъне бигурезад, духтаре бо номи Пок Ин Ме ҳаст ва ӯ дар гуфтаҳояш аз режими Ким Чен Ин суҳбат мекунад ва гузашта аз ин аз он ки дар он кишвар чӣ мегузарад мақолот ва китобҳое навиштааст. Айни замон хушбахтона Пок дар Амрико зиндагӣ мекунад ва дар мусоҳибае ӯ гуфтааст ки дар синни 9 солагӣ ӯ шоҳиди эъдоми яке аз модари дӯстонаш шудааст ва яке аз дӯстони дигараш ба хотири оне ки як фитаи филми Кореяи Ҷанубиро ки бо дӯстонаш тамошо карда буд, ба хотири ин кораш ӯро муҷозот мекунад, яъне ӯ ҷонашро аз даст медиҳад. Шумо тасаввур кунед ки ба хотири филми бегонаро тамошо кардан ӯро куштанд. гузашта аз ин мардуми ин кишвар ҳақ надорад чизеро ки давлат барои онҳо тавсия медиҳад рад кунад ва аз ҳамин сабаб аст ки бо ҷону дил орому осуда ҳаромфармоне ки аз боло меояд иҷро мешавад. рӯз дар саросари ин кишвар барои мардум аз соати 6 субҳ оғоз мегардад ва сипас мардумонаш тайёрӣ ба кор рафтанро мекунанд. албатта бояд қайд намуд ки барои рафтан ба кор ҳеҷ кас фурсат, яъне вақт барои ороиш додани худро надоранд. яке аз сабабҳояш ин аст ки барқ ва об дар ин кишвар камёб аст. сабаби дуввумин, ҳатто дар пойтахти ин кишвар транспорти умумӣ мушкил дорад ва аз ҳамин сабаб аст ки бисёриҳо пас аз сафари тӯлонӣ баъд ба кор мерасанд. тамошобинони гиромӣ, аз даҳшатҳои Кореяи Шимолӣ мо мехоҳем ки дар ҳамин ҷо поён бахшем, чунки онҳоро идома додан вақти бениҳоят зиёд дар кор аст ва бениҳоят мушкилиҳои зиёд дар он ҷо аст ки бо гуфтанаш тамом намешавад. барои ҳамин видеои имрӯзаро мо ба поён мебахшем. аз шумо ташаккур мекунем ки то охир бо мо будед. дар канали мо обда шуда зангладро пахш намоед, як лайки дигар ва то видеои оянда дар амони худо.